ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз дар бозори Корвонем нулевои дарвоза DM проход барои шумо инам хе паплинои отлични сорта нархи 250 сомон қатъи ба фурӯш мондагӣ ҳастанд. Инамиёш 250 сомон. Ина агар аҳамият дода бошед шумо ё 250 сомон. Ана чизое ки ози экран да мебинед ё 350 сомон. Фарқиятшон чие? Фарқиятшон яе ки иё вишивкош бисёранд, баъд нигинҳошон бисёр задагианд. Нигинҳошон бисёртар задагианд, то болотаранд. Бисёр вақте ки нигина бисёр расход мешавад, нархи материал баланд меравад. Ина ё хай тарафи барқи сиёмпа ки бараки пафтагиан ё нақшашона. Ина марҳамат бибинед шумо. Ноз ба бумай кам тараф шумо дар бораи ҳамин маълумоти хушрӯтар метавон. Инам ё 350 сомон. Ина пештар ози ман мегирам, шумо ра бибинед. 350 сомон. Ҳамия дора бо 250 сомон. Ина марҳамат дига кунед. Нигиношон чӣ оригинал санги хамелеон қатъи ҳамаям ё паплени якм сорти дубайскиан. Яки вишивка ки задагиан 350 сомон нархошон. Ҳами вишивкара фақат як кас зада метавониста, дига ягон кас зада наметавонад. Барои ҳами бозорда неста, барои ҳами гуфтанда камтар одамо да зуршон меояд. Касе ки дастафка дар кор мешавад, марҳамат гап занед. Мо дастафка тамоми шаҳрҳои Россия дорем. Ай чизо беҳад камай. Баъд гарантия қатъи чизан. Ана ё 250 сомон. Ё фақат поёнакшон доранд вишивка. Ана мира ягон вишивказан ёд нагирифта. Барои ҳамин нархшон камтар қиматтар. Вақте ки чиз кам бошад, қиматтараш мекунад савдогар. Ина марҳамат бинед. Ҳамаям ё паплинои тоза. Ана ин тарафаш 350 сомон. Ина дидем клип бабочка қатъи задагӣ 350 сомон. Дига галош ҳам аст, дига дизайнероша. Лекин бо ай болотар мондагиам. Ина марҳамат бинед. Ё ҳамаш паплинои дубайски якм сорта задагиам. Вишивкаи аҷоибота вишивкошон то болора. Ина ё 350 сомон. 350 сомон. Касе да мисол дастафка дар кор мешавад, касе ки мехоҳад ки ами чизо истифода барад, инами табдагишам бабочка 350 сомон либосаш. Айнаи тарафдаги 200 сомон. Фарқиятша гуфтем ки поёншон фақат поёншон дора. Ина намиятин поёншон фақат вишивка дора. Айё то болора қариб то миёна. Ина 350 сомон. Ба дараҷаи олизур мисол бонувое ки мехоҳанд ҳамин чиз дошта бошанд, барое ки бисёртон мехоҳем ки ҳамин чизи пӯшен ки ҳар кас надошта бошад, анамиҷа аст ина то миёнша пашти вишивка задагӣ тайёр. Ина марҳамат бо 200 сомонша нишон додисанд. Фарқиятша хеле се бор гуфтам. Шумо метавонед ки заказ кунед. Мо дастафка дорем тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон, Душанбе, ҳамаи ноҳияҳо дастафка дорем. Шумо метавонед ки заказ кунед. Ин паплинои дубайскира ҳастанд. Ина ё ҳаста бо дига хе сангоша вишивка. Намедонам кадоме ҳаст ки амира зада метавонад дига. Амира удаш набромадан агар амира бизананд бо нархшон арзон мешавад. Пока вишивкасани зур нест. Ба ҳамин дараҷа вишивкара зада наметавонад. Барои ҳамин чиз камай бозорда нест. На марҳамат бинед. Бо як бор дига ман шумо да нишон метавонам ки чӣ хел вишивкашон сангошшоне ки оригинал хамелеон. Ман барои хушрӯ дидам. Поли рост ҳамаша санҷидам. Хамелеони тоза қатъи задагӣ. Ягон фарқият надорад. На марҳамат бинед. Паплинои Дубаи тоза пилагӣ. Дубайски мегӯям. Тозагиш ҳанамиҷада ҳаст. ҳамин чизое ки ози шумо экран да мебинед дани время ҳаст. Метавонед ки заказ кунед. баъд дер заказ накунед. Вақте ки бисёри вақт мегзара, як моҳ мегзара, баъд заказ мекунед, вақта дер шид. воқеъ сарбаланда обод бошед. Худо ҳофиз.